салому алайкум тамошобинони азиз, шумо дар канали Like TJK қарор доред. Бо шумо ҳастам Ноҳид Муродов ва хеле ки шумо дар комментарияҳо савол дода будед ки нархи ҳавопаймои чартерӣ чанд пул аст ва ман хостам ки як видеои алоҳида барои ин нархҳои ҳавопаймои чартерӣ ба самъи ҳамаи шумо бирасонем. Иншоалло ки хабара то охир тамошо кунед ва гапҳое ки хабарое ки имрӯз баромадааст ба самъи ҳамаи шумо мерасонем. Тамошо кунед ва нархи ҳавопаймои чартериро ба самъи ҳамаи шумо мерасонем. Бародарон ва хоҳарони гиромӣ, имрӯз 29 июн аст. тамошо кунед дар хабар чӣ омадааст. шаҳрвандони тоҷикистон ки дар замони пандемияи коронавирус дар Русия дармонда буданд, акнун бо пиёда гардидани парвозҳои чартерӣ хоҳиши ба ватан рафтанро, яъне ки хоҳишмандон ба ватан бениҳоят бисёр ҳастанд ва нархи билет ҳам хеле гарон аст. дар хабар ин гуна омадааст ва боз давомашро мо такрор мекунем. Шумо тамошо кунед. давоми чанд рӯз дар шабакаҳои иҷтимоӣ аксар коргарони, яъне ки дар хабар омадааст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр мардум нархи билетро гаронтар гуфтанд, аммо сафири тоҷикистон Эмомиддин Сатторов гуфтааст ки ин нархҳое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн шудааст, яъне ки 35-40 ҳазор мардумро ба таҳлука афтодааст ва ин ҳама нархҳо дурӯғ аст ва шумо бовар накунед 35-40 ҳазор нарх нестай. ва аммо сафири дар хабар омадааст ки аммо сафири тоҷикистон дар Русия Эмомиддин Сатторов мегӯяд ки нархи чиптаи ҳавопаймо 35-40 ҳазор нест, балки 23 то 24 ҳазор рублро дар бар мегирад. яъне ки 35-40 ҳазор рубл ки ҳама пешакӣ тахмин мекарданд, ё ин ки блогерои дига блогеро, ё ин ки дар хабаро ҳар кас ҳар хел гапҳо мегуфт. сафири тоҷикистон Эмомиддин Сатторов гуфтааст ки ин ҳамаш дурӯғ аст, шумо бовар накунед. нархи билети ҳавопаймо 23 то 24 ҳазор рублро ташкил медиҳад. яъне як билети ҳавопаймои чартерӣ 23-24 ҳазор рубл аст. яъне ки таъкид карда шудааст ки нархи билетро барои чӣ гаронтар кардаанд ҳамасола, яъне ки аз 10 ҳазор 9 ҳазор то 20 ҳазор, баъзе вақт то 23-24 ҳазор рубл буд. барои чӣ нархро боло бурданд? сабаби гарон бурдани чиптаҳо барои чӣ аст, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ки дар ин замони пандемияи коронавирус, яъне ки ягон ҳавопаймоҳо парвоз намекарданд ва яъне ки ба минус мерафтанд, минус аз плюс ба минус мерафтанд, ягон даромад надоштанд. барои ҳамин коргаронашонро маош медоданд, нархи онҳоро баланд карданд ва мехоҳанд ки ин минусро ба плюс, яъне ки иваз кунанд, даромад биёрану, яъне ки ба замин наравану ба осмон бихизанд, яъне ки даромад биёранд. барои ҳамин хостанд ки дар замони пандемия 2 моҳ 3 моҳ чанд моҳе ки буд ба минус рафта иста буданд, хостанд ки боз ҳам даромад биёранд, яъне ки зарар набинанд. суми коргарошо набутанд, суми инува ё дигару шабутанд. барои ҳамин нархи билетро боло бурданд. шояд ки оянда нархи билет боз ҳам ба мисли қабл арзон мешавад. боз дар хабар омадааст тамошобинони гиромӣ ки Хушназар ном як ҷавони тоҷик ки 4 сол шуда будааст ки дар ҳамин сафари муҳоҷират будааст, ба тоҷикистон нарафтааст ва ин хостааст ки ба тоҷикистон биравад ва ба сафорати тоҷикистон рафтааст. дидааст ки дар сафорати тоҷикистон муҳоҷирон бениҳоят сафашон бисёр ҳастанд, дар очират будааст ва ба хулосаи омадааст ки то тирамоҳа навбати ман намерасад ва гашта ба хона рафтааст. яъне ки дар хабар инчунин омадааст. тамошобинони гиромӣ, яъне ки дар хабар омада шудааст ки ҳавопаймои ширкати Somon Air ва Togic Air то 14 июл 8 парвози чартерӣ анҷом медиҳанд ва муҳоҷироне ки дар сафар дармонда буданд ба сабаби пандемияи коронавирус, онҳоро бо аҳли оилаашон ба тоҷикистон бармегардонанд ва нархи билетро шумо фаҳмидед. умедворам ки ба шумо ин видео маъқул шуда бошад. ҳатман дар видеои мо лайк монед ва подписатсия кардагӣ набошед, ҳатман подписатсия кунед. видеоро дар имо ба коме ки мехоҳед поделитсия кунед. коме ки дашном менависа, ҳатман дашноматонро бинависед, дар дилтон намонад. дизлайк коме ки мемонад ба мо рашк ба хеле дига ҳасудӣ дорад. ҳатман дизлайкотона бимонед. коме ки
хабарҳои моро пайгирӣ мекунанд. ҳатман мо бо шумо ҳастем. лайкҳои бобогиро бимонем. гуфта исмат ислом ба банан мезанем, ба чӣ мезанем? бизанем. боқӣ монда дар паноҳи худованд бошед. худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. ҳамаи мо муҳоҷирон дуогӯи ҳамаи шумо ҳастем. иншоалло ки шумо дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. худованд шуморо нигаҳбон бошад. сафаратон бехатар. چند نفر معاین کرد. مثل ماشینه که آخران در خودی بدخشان در راه در کومه دستگیر کردن، غیر کریم و خورشید دیگه معاینات دیگه همه فشار آوردن که سر تیتون کارمندان سردارای ریاست آرد. یعنی همه مشغول است. ساحه را تقسیم کرده گرفتگی مشروط را. ترمینالات که رابر ترمینالی رقمی یکا جوش خیزد نزد میکروفون اینجا بیاو. کی شما؟ رجب زاده شهباز مظفر. چند سال شد کار میکنی؟ 1 سال و 8 ماه محترم جناب عالی. 1 سال و 8 ماه؟ بله. چند خانه داری؟ راست شگو. 3 تا محترم جناب عالی. چند ماشین داری؟ 1 تا. 1 تا نه، راست شگو. من دارم دستم ده. فهمیدم 2 تا من است. 1 تاش از من است محترم جناب عالی. 1 تاش به نام دیگر، 1 تاش به نام خودت. چند سال میستد ماشین؟ چند زبانی خارجی را میدونی؟ 3 زبان محترم جناب عالی. کجا را ختم کردی؟ دیپ اکادمی روسیه محترم جناب عالی. دروغ میگوی، ختم نکرده ای. کنسولوش بله. ختم نکرده ای، دروغ نگو. بله ختم کرده نیستم محترم جناب عالی. با سبب های پیشت کردن برای نداشتن سواد. چرا از نام فرزندانی رهبر دولت میزنی؟ همین کادر جوان گناهت از موی سرت زیاد است. فهمیدی؟ در کدام ساختاری کار کردی؟ از جای تو جزا قطعی پیشت کردن. از چه خیلی کار در قبول کردن؟ من نمیدونم. یگان کسی اطاعت نمیکنه. سلام نمیکنه در تو. چی؟ تو یگان باز از آسمان چکیدی؟ نه محترم. قانون برای چی؟ قانون برای کی است؟ گناه نداری؟ کمودی نداری؟ دارم. همین بره ارزت میشه گم میشه. همین کاری که جوانی نباشه کجا ترما را میگیری؟ نه کم از 15 است. پولای خارجه برآورده کردن یا گردونی؟ خوب شد محترم. شد. اکثریت را برای من گذرگاه ها، اکثریت را برای ترمینال ها، اکثریت را برای ریاست های گمرک انمی احوال است. شخصان عادی نیستن. از کجا در آمده بود جد میشون؟ کجا را نگاه میکنید شما؟ 100 میلیون میلیارد رفته ایستاده است. میگه بودجه اجرا نمیشه. آموزگار 10-12 ساعت روزی دراز وای میکنه 700 سامان میگیره. حاضرین دایر به رفع کمبودی ها، تکلیف ایراد ها، دایر به جاری کردن سیستم های نو، چکار کردن در کار در همیشه تکلیف ایرادا باشد میتونه به طریق خطی روان کنید. دایر به همین ضرر معین شده حکومت جمهوری وزارت عدلیه دولت علی سعید ما معین کردیم در کار. اگر ما همه ضررهای مالیوی که پروکراتورای گنرالی، اگه نظارت مالیوی و کروپسیون، پالات حساب، امنیت، کارهای داخلی، اونایی که شما خودی کمیته انداز این مبلغ رو وای کنیم یک بودجه دیگر میشه. خودی مفهومی ضرر مالیوی را تا حاضر کسی وای کرده نمیتواند.
агентии коррупция шумо зарари молиявӣ мегӯед. Меге дар асл ба бюджет маблағҳое ки мегӯед ба ин андоза маблағ ворид шудагӣ нест. яъне ина вай ҳарчи зудтар муайян карда монда кор аст. дар якҷоягӣ кор карда махсусан ҷобаҷо кардани кадрҳо, онҳои доғи судӣ дошта, онҳое ки бисёрашон дар як ҷо 7-8 сол кор карда истоданд, иваз намекунанд, ротатсия намекунанд, баъд маълумот доштанд дар кор, пешгирӣ карданд дар кор. хубаш 1000 чанд нафар мегӯед таҳлил карда, хубаш онҳое ки ҳастанд аз система пеш карданд дар кор нисбат ба оне ки вай мекунад. ҳатман ҷиноят содир мекунад, маҳбас меравад, кӯдакаш ятим мешавад. агар лозим бошад масъалаи қочоқ, масъалаи хизматчиёра, кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳолатҳои вайша дидан дар кор вазнекунандаш. ҳолати ман ишора кардам доир ба комиссияҳои нархгузорӣ мегӯем дар назди вазорати идора кумитаи сармоягузорӣ аз дигар вазоратҳо ҳам аст. бинед ягон масъулият надорад ҳамралиев дар назди як сохтори шумо танҳо нест, дигар сохторҳо ҳам аст, банкҳо да ҳаст, лекин ягон масъулият надоранд, ягон ҷавобгарӣ надоранд. ҳамчанде вай як анам бадбахтии ҳозирам гарав гузоштанд ба арзиши гарон вай кардан, ҳамин сабабам ҳамино аст. ҳамаи қарзҳои калоне ки аз ҷониби бонкҳо дода шуда ё ки пешакии роҳбари бонк имзо кардааст, додааст, баъд ҷаласаи шӯроша мегзаронад, тасдиқ мекунад, ё ин ки худаш лоббировать мекунад, бо вай имзо мекунанд, маблағ бегарав бе ягон чӣ доданд. кормандои палатаи ҳисоб аст, هست جناب ولی. خیلی 38 نفر دعوا شده است. پالata حساب ایجاد خیزه کارماندا. کارماندای وای агентии назорати молиявӣ ва коррупсия. мана санҷишҳое ки ман нақшаҳои сохторҳои шуморо тасдиқ мекунам ва намегузорам ки вай бошад. ҳозир ман супориш додам ки минбаъд тафтишоте ки санҷише ки аз ҷониби коррупсия гузаронида шудааст, баъди 2 сол дар он сохтор такрорӣ аз коррупсия намеравад, аз палатаи ҳисоб меравад. ва баръакс санҷишҳое ки палатаи ҳисоб гузаронидааст, онҷа коррупсия меравад. барои чӣ мегӯям? Чилазода гарче дар давраи роҳбарии шумо набошад, ҳамин ҳодисаи бисёр вай нангин аст. маркази саломатии истиқлол, ман чанд бор як-ду бор рафта дидам, рафти сохтмонда. ман сохтмончӣ нестам, лекин дар ҳамонҷо бар ало муайян буд ки изофанависӣ аст. сохтмон бисифат аст. имрӯз аллакай муайян шудааст. масолаи сохтмонӣ пассифат истифода шуда аст. ҳатто паркет вай кардан, паркети коғазӣ оварда вай кардан. аз чӣ? паркет вай кардан, маблағи калон списат кардан. чанд миллион дар онҷа вақти лекин палатаи ҳисоб шумо санҷиш кардед дар ҳамон ҷо. ба номи ман чанд арзу шикоятҳо омад ки ҷаноби оле намояндои палатаи ҳисоб ҳиссашонро гирифта рафтанд $250,000. акт нависондан доданд ки ҳамаш дуруст. ман аризаро гирифта шикоятро ба коррупсия роҳбарияташон дав дигар кас санҷиш карда баромада 153 миллион сомонӣ дар як объект, дуздии рӯи рост, маблағи бюджет. ман дар онче вай карда будам ки касе ки аз палатаи ҳисоб санҷиш кардааст, ҳамаи онҳо бояд дар назди қонун ҷавоб гӯянд, бояд ҷавоб гӯянд, барои рӯйпӯш карда нашуд.
ҳаминҷадам кӯшиш карданд кормандони палатаи агентии коррупсияро вай чӣ мегӯям бо маблағи калон $400,000 $500,000 додан да дастгир карданд.